дуруд мухлисони футзали тоҷик. Хуб, баъд аз ҳафтае чемпионати навбатии Тоҷикистон оид ба футзал расман оғоз мегардад ва қабл аз оғози мавсими нав дар Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷаласаи футзали Тоҷикистон баргузор гардид ва ин шом сари ана ҳамаи ин мавзӯъҳо мо бо Бахтовар Меликов, директори генералии Лигаи футзали Тоҷикистон як суҳбате хоҳем орост. Инак ҷаласа баргузор гардид. Кадом масъалаҳо дар ин ҷо дида шуд ва ҳамакнун бо чемпионати имсола ва истилоҳи дар кадом формат хоҳад гузашт? Сараввал ташаккури худро мегӯям, ки ба барномаи худ моро даъват кардед дар як фазои зебо. Ҷаласа рӯзи 9 апрел баргузор гардид ва якчанд мавзӯъ буданд. Оиди оғози мавсим, оиди рӯзаҳои бозӣ ва якчанд тағйиру иловаҳо ҳам дар назар буд, гузаронида шуд ва тасмим гирифтем, ки шурӯъ аз 6 майи соли равон чемпионати Суперлигаи футзали Тоҷикистон оғоз шавад. То кай давом мекунад? То охири моҳи ноябр дар назар аст, ки ба анҷом расад. Чихеле ки медонед шумо, футзал бозиҳои финалӣ аз 2 ё 3 бозӣ иборат аст ва вобаста ба ҳамоно дар назар мо мерасад, ки бояд то анҷоми аввали декабр ё охири ноябр ба анҷом расад. Ба ҳар сурат дар ин миён як андаке фурсатҳои истироҳатӣ ҳам доранд дастаҳо. Бале, яъне ки аз аввал аз 2 давр иборат аст. Дар даври якум вақти ҷамъбаст мешавад, равзанаи барои гузариш оғоз мешавад тӯли қариб ки 1 моҳ. Баъдан даври дуюм ва плей-офф. Чанд даста дар имсол дар мавсим ширкат мекунад ва дастаҳои навкор ҳастанд? Бале, дар нақша ҳаст, ки 8 даста иштирок кунанд. Як дастаи навкор аст, ки бо ёрдами бо дастгирии Федератсияи футболи Тоҷикистон дастаи ҷавонон мешавад. Дастаи ё ин ки Душанбе ё ин ки Пойтахт. Ҳамин Пойтахт шумо медонистед як сол пеш иштирок мекарданд. Аз сабаби бозам гӯем молӣ аз ҳаққи иштирок монданд ва ин сол бозам нақша гирифтам бо кӯмаки роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамин дастаро таъсис додем аз навҷавонон, яъне то 17-18 соло писарбачаҳо, ки гӯем ояндаи бозингарони футзал мешаванд, ташкил мешавад. Бубинед, ки тасмим аст имсол бозиҳо дар рӯзҳои корӣ баргузор шаванд. Албатта шомгоҳон баргузор мешаванд. Ин аз кадом лиҳоз аст, аз кадом сабаб аст? Асосан бозиҳои Лигаи олӣ ва дигар бозиҳо дар рӯзҳои истироҳатӣ баргузор мегарданд. Манзур Лигаи футболи калон аст. Футболи калон, бале. Баъд мо тасмим гирифтем, ки дар рӯзҳои корӣ монем ҳам як хубӣ барои мухлисон мешавад. Баъд аз анҷоми кор як рӯяи баланд омада дастҳои худро дастгирӣ мекунанд ва агар дар рӯзи истироҳат ранги солҳои пештара ба монанди солҳои пештара мемондем, интихоб аз мухлис буд кадом бозӣ баравад. Мо шояд дар футболи калон мухлис як даста аст, дар футзал аз як дастаи дигар. Баъд интихоб мешуд ин бозӣ равам ва ё ки он бозӣ. Аз ҳамин лиҳоз мо рӯзҳои чоршанбе ва панҷшанбе интихоб кардем. Ин як сабаб буд. Сабаби дуюм, яъне пахши бозиҳоро зиёдтар кардан. Ин аз телевизион ҳам вобастагии калон дорад ва телевизион ҳам имкон меёбад, бале бозиҳо бисёртар сабт шаванд ва шаффофият мешавад ин ҳолат. Бисёр хуб аст. Бубинед, ки мухлиси футболи тоҷик метавонад ҳам рӯзи панҷшанбе, ҳам рӯзи ҷумъа, ҳам рӯзи шанбеву якшанбе роҳат шомгоҳон футбол тамошо кунад. Бисёр хуб. Ман фикр мекунам, ки аллакай бо телевизион ҳам ҳамоҳанг шудааст. Албатта хуб, бибинед, ки як нуқтаи дигар ин албатта иҷозаи легионерҳо ҳаст. Имсол дар дастаҳо то кадом андоза имкон доранд, ки легионерҳоро истифода кунанд? Шумораи онҳо дар умум дар даста чӣ гуна асту дар бозӣ чӣ гуна аст, дар майдон чӣ гуна аст? Имсол мисли соли пештар тағйир наёфт. Яъне 3 легионер метавонад дар як вақт дар дохили толор дар ҳамон майдон бозӣ кунанд. мо пешниҳод шуд аз тарафи лига, ки дар соли оянда 2 бар 2 шавад. Ё ин ки 2 бар 1, яъне 2 дар майдон, 2 дигар берун аз майдон ҳамоно ҷойиваз шаванд. Аз сабабе ки бозингарони ватанӣ маҳаллӣ бале таҷрибаи бозӣ бисёртар гиранд. Хуб,
бахтовар, шумо хеле дар футзали тоҷик ғотидаед ва мушкилоту масъалаҳо ва пешрафторо хеле хуб медонед. Хуб, аз нигоҳи шумо мана ҳамин то кадом андоза ҳузури легионерҳо ба пешрафти футзали мо такон мебахшанд ё ин ки баръакс халал мерасонанд ки бачаҳои маҳаллии мо масалан наметавонанд ки вақти зиёде дошта бошанд ки дар майдон бозӣ кунанд, таҷриба касб кунанд. аз нигоҳи шумо ин чӣ гуна аст? дуруст қайд кардем. Бибинед, дастҳо аслан аз ҳокимият нестанд, аз ҳукумати маҳаллиё бисёраш аз футзал нестанд, аз соҳибкорон вобастагӣ доранд ва ҳар як ҳамун президенти даста мехоҳад ки дастааш ғолиб барояд, албатта. Ва ин ба мо мушкилӣ барои дар ҳақиқат барои тарбия кардани футзалистҳои маҳаллӣ мушкил ба бор меорад. Аз ҷиҳати гӯем ки агар мо камтар кунем легионерҳоро дар иштирокашон, шояд ягон он қадар таъсири безеб нарасонад. Бале, ҳозир нигоҳ кунед, бисёр мухлисҳо ба хотири ҳамин легионере ки мебиёянд ҳозир ҳамин соли охир омаданд, бисёрашон ба хотири тамошобини онҳо меоянд, онҳо ҳам хубанд бошанд. Ба бозигарои мо азҳо як таҷриба, як дигар чизҳо мегиранд ва бибинед ҳамин бозиҳои финалие ки дар мо гузашт, бисёртар корҳое ки анҷом доданд легионерҳо доданд. Бачаҳои маҳаллӣ ё лат бардоштанд ё ин ки бале бозигарои ҳамин Ҳуго, бале онҳо бозии худро нишон доданд ва бигӯем дар бозиҳои финалӣ фақат ки легионерҳо иштироки хуб доштанд. Барои ҳамин мо пешниҳод кардем дар ҳамин ҷаласа ки ё ин ки ду бар ду шавад, ё ин ду бар як, ду дар майдон, ду дар берун аз майдон, ки бозигарои мо тавонанд бисёртар таҷриба гиранду бигзор омӯзанд аз онҳо, лекин бисёртар аз бачаҳои мо бошанд дар майдон. 3 дар 1 фикр мекунам, агар як дарвозабон тоҷик бошаду як бозигари тоҷик бошад, сети дигараш легионер мешавад. Сабабе ки мо фурсат надодем, фурсат ки нашуд, огоҳӣ пешакӣ нашуд, ки ба ҳамин хотир мо натонистем аз имсол вай кунем, ҳамин қарорро қабул кунем ва лекин имсол мо пешниҳод кардем ки имсол ба монанде ки соли гузашта бигзор ҳамин хел истад, лекин соли дигар аллакай мо дар ҳамин мавсими нав ҳамин бояд пеш аз мавсим ҷаласаро қабул карда ҳамин қарорро қабул кунем ки ба ҳамин ягон ба бозигар ба ҳамин чемпионату бар бозигарони мо халали зиёд нарасонад. бисёр хуб. бахтовар, як масъалаи муҳим албатта масъалаи майдонҳо ҳаст. мавсими гузашта дар ҳамкорӣ бо телевизиони варзиш мо шумо чанд барномаи хубе ҳам карда будем вобаста ба вазъу ҳолати майдонҳои футболӣ қабл аз мавсим. хуб, ман фикр мекунам ки шумо аз ҳолати майдонҳо албатта ки огаҳ ҳастед. ҳоли ҳозир майдонҳои ҳамин дастаҳое ки дар чемпионат ҳамакнун бозӣ мекунанд дар кадом ҳолатанд? ҷавобгӯ ҳастанд ё на? акун гӯем ба пуррагӣ рост мегӯем, рӯи рост гап занем, агар на он қадар. аз он лиҳоз дар шаҳри хуҷанд майдони бисолагии қасри варзишӣ ҳаст. мо аллакай ба дастаҳо ҳамсӯҳбат шудем ва ба масъулини ҳамон толорҳо, ки толор худаш ҷавобгӯ аст. Толор ягон вай надорад, майдон худаш ҷавобгӯ аст. бале, инфрасохтор бале, баъзеам ҷое ки либос ивазкуниву дигар ҷои ҳаст, дасту шустан, бале, мутобиқат намекунад. Огоҳ кардем, гуфтем ва як нанақша дорем, ҳам комиссияи махсус ташкил шудааст ки бозам ҳамин масъаларо дида мебароянд ва фикр мекунам то оғози мавсим бартараф мешавад. баъд дигар роҳи кор ҳамин аст ки толорҳо аз клубҳо нестанд, дар тавозуни дастаҳо нестанд. Бале, яъне бисёраш аз соҳибкор аст. толор аз соҳибкоранд. баъд бисёр солҳои гузашта шумо мушкилӣ буд оиди тақвими бозиҳо ҳам ягон мусобиқаҳои дигари варзишӣ мешавад, даста наметавонад дар ҳамон ҷои худаш бозиро қабул кардан ва ҳамин хел мушкилот ба мо рӯ меварад.
толорҳои шаҳри Душанбе бошанд, хеле ба талабгоҳ ҷавоб бале гӯянд. бале дар шаҳри Душанбе се толор аст. Толори донишгоҳи миллии дастаи сомон ба стандарт ҷавобгӯ аст. Дар кумитаи андоз ҳам баъд толори кохи олим. Ин се толоре ки дар шаҳри Душанбе аст ҷавобгӯ ҳастанд. Фақат аз лиҳози барномасозӣ ё ин ки пахши зинда агар макону вайш мутобиқат накунад, лекин худи толор ба хотири бозиҳоро қабул кардан ҷавобгӯ аст. Дастаҳое ки имсол соли пор бозӣ кардану имсол бозӣ накарданд, фикр мекунед дастаи Равшани Кӯло буд? Бале, Равшани Кӯло ва буд, Регари Тадаст, дастаи Регар. Дастаи Регари шаҳри Турсунзода. Шаҳри Турсунзода. ҳар ду ин дастаҳо ҳам аз лиҳози толор албатта андаке танқисӣ мекашиданд, аммо ман фикр мекунам ки бо иллати молӣ онҳо дигар наметавонистанд ки имсол бозӣ кунанд. Бале, дастаи Равшани Кӯло толор мушкилӣ набуд. Дар ноҳияи Данғара даста бозии худро қабул мекард. Толори боҳашамат аст, толори стандарти аст. Бисёртар мушкилӣ дар Регари шаҳри Турсунзода буд ки он кас ҳам толор аз соҳибкор буд. мо муроҷиат карда будем, дида будем, санҷида будем. Мутаассифона маблағе ки бояд толорро таъмин карда шавад, аз сабаби молӣ натавонистанд. Ва имсол ҳам ин ду даста ки аз ҷониби соҳибкор неву аз ҷониби ҳокимияти ҳамун шаҳр дастгирӣ карда мешавад. Имсол бо сабабҳои фикр мекунам молӣ натавонистанд иштирок карда. Мо дар бораи толорҳо гуфтем, дар ноҳияи Данғара як толоре мавҷуд аст ки қариб ки ба тамоми стандартҳои дунявӣ ҷавоб мегӯяд. Мутаассифона дар он ҷо даста нест. Шояд бо ягон ибтикору ташаббусе он ҷо як дастаи таъсис ёбад, зеро ки ҳамон гуна як толори барҳавову хубу хуштӯи ба ҳама талаботҳо ҷавобгӯ албатта зеби бозӣ дорад. Бале, мо муроҷиат ҳам карда будем, бо шумо рафта будем, хато накунам, гап зада будем якчанд маротиба. онҳо соли гузашта дар Лигаи якум даста гузошта буданд ва имсол хостанд дар футзалам даста монанд. Бозам сарпараст пайдо нашуд ки як даста ташкил шавад ва ҳамаи чӣ дар гӯем тоҷикара дар гардани ҳокимият ҳам дуруст нест ва мо ҳам беумед нестем. Умед мекунем ки мумкин соли дигара ки бошад ягон соҳибкоре аст ҷониби ҳамон минтақа. Хароҷоти калон надорад футзал, мисли футболи калон. Дар дораи як миқдор муайян мешавад як дастае кунӣ ки ҷавобгӯ ба чемпионатҳои мо бошад. усулан барои ширкати як даста агар имкон бошад гуфтан бахтовар чӣ миқдор лозим аст ки масалан як даста як мавсим бозӣ кунад? Ин ҳам бошад, фикр мекунам ки ҳамагӣ чанд моҳ бояд бозӣ кунад? 6-7 моҳ. 6-7 моҳ бозӣ мекунад. ҳамун хароҷот ҳамин дар толор мешавад, дар ҳамун маоши кормандони ҳамун даставу бозингарон ва бозингарони футзал ҳам қадар маошҳои зиёд мегиранд, гирем мехиҳад. Агар аз аввал як муайян сар кунам, вобаста ба агар легионерам нагиранд, фикр мекунам дар доираи 600-700 ҳазор шояд дастаи гӯем дастаи хуб шавад, хеле на ин ки дастае ки барои иштирок, дастаи хубам ташкил карда шавад. Бахтовар, мо ҳамакнун дар бораи молиёти дастаҳо гуфтем. Мана то кадом андоза ман ҳамин дастаҳое ки ширкат мекунед шумо мутмаин ҳастед ки дар миёнаи мавсим ба мушкилот мувоҷеҳ намешаванд? Ман фикр мекунам ки шумо дар оғози чемпионат бо роҳбарони ин дастаҳо суҳбатҳое анҷом додаед ки то ки онҳо масалан бо мувоҷеҳ шудани албатта мушкилоти молӣ ба раванди чемпионат халал мерасонанд. Дуруст аст? То кадом андоза мутмаин ҳастем ки масалан ҳамин дастаҳо ба қавле ки ба мушкилот мувоҷеҳ намешаванд? аз 8 дастае ки ҳозир пешниҳод шудагӣ аст, фақат танҳо ман рости гапро мегӯям, хавотирам дар ҳамин дастаи Истаравшани шаҳри Истаравшан аст, чунки дар аввал онҳо бо як соҳибкор сарпараст бояд ба ӯҳда мегирифт як миқдорашро ва як миқдори дигарро аз ҳамун ҳокимияти шаҳр. Фикр мекунам то рафт наздик шудааст оғози мусобиқа. Он соҳибкор ҳам бо сабабҳои молӣ ба камбудӣ рӯбарӯ шудааст
ва ман рости гап мегӯям дар он тарсон ҳастам ки шояд дар ҳамин мусобиқа ҳамин вайба оғози то шашума дар харос аст ки шояд иштирок накунам, барое ки асосӣ ин молия пул аст. Агар соҳибкор ки худаш муфлис шавад, дастаро ваъда додагӣ аст. Даста ки аз ҳамун соҳибкор интизор аст дастам иштирокаш. Агар муфлис шавад ё ин ки дастгирӣ наёбад, бе ягон маъмулян метавонад иштирок накунад. албатта мо умедвор ҳастем ки дастаи Истаравшан баромад мекунад, зеро дар Истаравшан ҳам футболи калон ва ҳам футзалро хеле дӯст медоранд. мухлисони зиёде доранд. ман фикр мекунам ки албатта дастаи Истаравшан дастгирӣ меёбад. як мусобиқаи дигарро ҳам шумо тасмим доред ки роҳандозӣ кунед, як мусобиқа миёни ҷавонони то 20 сола. ин ба чӣ хотир аст? асос ин хел аст ки мо мусобиқаҳои байни ҷавонон то 20 сола то 18 сола ки надорем нест ва тасмим гирифтем дар ҳамин ҷаласа ки инам гӯем пешниҳоди раиси кумитаи футзал Абдузори Исмоилов буданд ки ҳамин дастаҳо новобаста аз бачаҳои то 18 солаи лигаи кӯдакони наврасон мегиранд. Яъне ки дар ин ҷо ягон маҳдудият нест ки гӯем иштирок накунад, ҳама иҷоза даст ва ҳаваскору дигар ҳамун дастаҳое ки ҳаст гӯем дар лигаи олии футзал, ҳамун дастаҳо бояд ташкил кунанд як дастаи дигар, яъне 8 даста бошад, 8 дастаи дигар то 20 сола шаваду як мусобиқае ки хуб байни ҳамун дастаҳо таъсис диҳем. аммо дар тӯли як сол шумо чандин мусобиқаҳои дигарро роҳандозӣ мекунед. Чандин мусобиқаҳо баргузор мешаванд миёни собиқадорону миёни бонкҳову миёни ҳаваскорону чандин мусобиқаву ҷомҳоро баргузор мекунед. Дуруст асту, лекин гӯем ки ҳамасола ки дар мо нақша бошад ки мо то 18 сола дорем, то 20 сола дорем, ҳамин 18 солаву 16 солаву 14 соларо мо мегузаронем ҳар сол. Лекин хеле гӯем ки дар тӯли 3-4 моҳ бозӣ равад, мутаассифона нест, сабаб дорад. Мутаассифона нест, ҳамун дар доираи як мусобиқаи кӯтоҳ дар давоми як моҳ мо ташкил мекунем. Агар хабар дошта бошед, ҳозир байни донишкадаву донишгоҳ ҳам дар шаҳри Душанбе ва дар шаҳри Хуҷанд мусобиқа рафта истодааст ки давоми тӯли як 2 моҳ дар назар аст ки ба анҷом расад. дар он ҷо ҳам сатҳи нағз акун дар сатҳи профессионалӣ ҳам набошад, ман бозиро тамошо мекунам аз наздик. Бозиҳо хеле хуб аст ва тавсия медиҳам аз ҳамин мураббиёни дастаҳои футзал ки рафта тамошо кунанд. ҳаст бозингар, дар мон мегӯям бозингар мумкин кам бошад, набошад, лекин бовар кунед, бале дар як гӯем дар 10 дастае ки 14-15 нафарӣ ки бошад, ҳамин ҳар як даста як нафар буда худаш як даста мешавад. Аз ин ҷо аз шаҳри Хуҷанд. Барои ҳамин мусобиқаҳо мо мекунему хеле пуррагӣ гӯем ҳамасола давом надорад. чемпионати мунтазам нест дар лигаҳои поёнӣ. Да, муайяни ҳамун муайяне ки кадом моҳ мешавад ҳамасола нест. Бо як чизи дигар ногуфта намонам, дар кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон қарор қабул шуд ва кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул карданд ки дар ҳама мактабҳои махсуси варзишӣ сексияи футзал ташкил карда шавад, ки гӯем як қадам ба пеш аст. аз он мактабҳои махсуси варзишӣ як нафарӣ ҳам барояд гӯем барои заминаи хуби пешрафт мешавад. Бале. Ва ин ҳозир ҳамагӣ 23 мактабҳои махсуси варзишӣ аст дар умум. баъдан ки ҳамин раванд чӣ хел мегузарад, чӣ хел меравад, оҳиста баъд дар дигар мактабҳои варзишӣ ҳам ташкил карда мешавад. Суперҷоми Тоҷикистон кай ва дар куҷо баргузор мешавад? 28 июн дар шаҳри Хуҷанд дар қасри варзишии 20 солагӣ дар назар аст, бо иштироки ду даста, дастаи Сорока компания ва Сипар. фикр мекунам ҳам мо ин рӯза махсус интихоб кардем ки 27 июн рӯзи ваҳдати миллӣ аст ва 28 як
рӯзи маъракаи хуби барои мухлисон шавад ба назар бисёр дорем. хуб мешавад. Бале. лигаи чемпионҳои осиё баргашт, ҳамакнун ангеза дигар мешавад барои дар мо чемпионат. ҳамин умед аз ҳамин дорем. Умед аз ҳамин дорем ки бозам дастҳо яъне ваёшон дигар мешавад. Ангезаҳошон дигар мешавад. Аллакай ба сатҳи мусобиқа дигар хел нигоҳ мекунанду хайр худтон соли гузашта дида будед бозиё чӣ хел буд. албатта ин такони хубе аст барои рушди футбол. Бале. Мо умед дорем аз ин. Бале. Хуб, дар пеш албатта истиқбол аз рӯзи ҷаҳонии футбол аст. мавсими гузашта соли пор шумо хеле заҳматҳои зиёде кашидед, хеле чорабиниҳои хуба баргузор кардед, мусобиқоти хуба баргузор кардед ва яке аз чеҳраҳои саршиноси олами футзал Фалкаоро даъват кардед. имсол чӣ тасмим доред? имсол ин ҳамаш бевосита бо дастгирии роҳбарияти федератсияи футболи Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст ки гӯем пешниҳоди он кас буданд ва аллакай таи 2 соли охир як ҳамун ҳафтаи футбол аст. умуман дар Тоҷикистонам дар саросар ҳаст ва ҳамун соли гузашта 8 дастае ки иштирок карданд, 8 даста ҳамашон як фестивалу як мусобиқаҳои варзишӣ баргузор карданд ва бозам ҳамун дастаи сипар ки гӯем дар ин коре ки мо ташкил кардем байни давлатҳои ҳамсоя мусобиқа бевосита Зафар Раҳмонов дастгирӣ карданд. онҳо ҳам низ саҳми худро хеле калон гузоштанд дар минтақаи вилояти Суғ ва мусобиқа ташкил шуд бо иштироки 2 давлати ҳамсоя ва имсолам фикр дорам мо азуда ин кор мебароем, нақша дорем ва имсол як меҳмон неву 2 меҳмон даъват кардани ҳастем. якумашам Фалкао аст, дуюмаш Рикардиньо. яъне ки ҳам 2 нобиғаи ситораи футзал дар нақша дорем ки даъват кунем биёянд. онҳо ҳам низ омаданӣ ҳастанд як маърака як ҳафтаи футболи хуб гузаронанд. умедвор ҳастем ки албатта он нақшаву тасмимҳое ки шумо доред албатта ҳамааш амалӣ мешаванд ва мо ин мавсимро бо албатта хушнудиҳо анҷом хоҳем кард. дар ин кор барои шумо албатта барору муваффақият мехоҳем. дӯстони азиз, якбори дигар хотиррасон мекунем ки 6 май дар Тоҷикистон чемпионати навбатии футзали Тоҷикистон расман оғоз мешавад ва сари ин мавзӯъ мо як суҳбате доштем бо директори генералии лигаи футзали Тоҷикистон Бахтовар Меликов. саломат барои суҳбататон изҳори сипос. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. хайр.